Аки Аюб лючи ипотамон ипота бардо. Бардо шумо номеша? Не иша бардо. Баланди бад не пастар. Ана мхе. Амо ҷору тофтеса дакат гирифтан дар колбе. Дастота пеш баркака. Ана маша. О, манзара дарахторо нигоҳ мекунӣ вақти хунда майляка. Тамом. Соза амҷа. О, ана маша. Бечоскам соза? Соза. Айряка мере вақте. Я если все плака. Амҷа. Я дигам. Абрашино. Ана мужао, ана ку бай мужо кара, ана мухаллиф мудо. Инам ҷа қадр занан чикалай. Не, хате буч ду не кучина ме тарак чикала. Инам ҷиме гина мухаллиф. Меша, ина мухаллиф. Исона мухаллиф. Амҷа соза я. О, ана мужо. Я хе соза. Чётко. Как нигоҳ мекунӣ? Стоп, ҳамин дафтар мебошад, ва ҳамин дафтар хеле баланд буд. Ҳамин нормал буд. Аюби бадан. О, аз сар мебинам. Расти. салом алайкум дӯстон ҳамватанон инчунин дӯстдорони санъати мусиқӣ. хоб чӣ хеле ки мо шумо шоҳид гаштем, ин буд як порчае аз клипи нави акаи Аюби Мирзокаримов ки хоб мо аллакай омода сохтем навори ин клипро, яъне ки шумо чӣ хел тамошо карда метавонед. силкаша дар зери ҳамин видео мемонем. медроен уҷада шабака, яъне ки канали акаи Аюб аст бо номи азриф медиа. ҳатман тамошо мекунему ва подписатсия мекунем, зеро ки акаи Аюб Мирзокаримов сарвияндаи боистеъдод, ҷавон, хушовоз, аллакай якчанд сурудҳо, якчанд идеяи нав дорад ки клипҳои навбатӣ дар оянда насиби иншоаллоҳ сиёмка ки шуд баҳри шумо ҳатман пешниҳод мегардонем. лайкро ҳам фаромӯш насозед. боқӣ дар паноҳи худованд бошед. хуб дӯстон.